дар кохи рӯдики шаҳри хуҷанд маросими ҷамъбастии озмунӣ байналмилалии нозирони наврӯзи ҳаракат бо иштироки дастаҳо аз 7 давлати аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор гардид. Бояд гуфт, ки дар он намояндагон аз ҷумҳурии Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Федератсияи Россия, Озарбойҷон ва Беларус аз рӯи шартҳои муайяншудаи озмун ширкат варзиданд. Мавриди зикр аст, ки ислиҳоти сеюми байнидавлатии нозирони наврӯзи ҳаракати давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, аъзоёни дастаҳо байни ҳам аз рӯи намудҳои аз назаргузаронии сафороӣ, донишмандони қоидаи ҳаракат дар роҳ, чархи амонӣ, танзимгари Наврас, дастаи ман, гурӯҳҳои ташвиқотӣ, пурдонҳо ва тарғибгари Наврас қувваозмоӣ намуданд. Самое главное в этих конкурсах, в этих слетах – это обмен опыта наших ребят, наших сотрудников, наших педагогов именно в работе по профилактике, по агитации, пропаганде детского дорожно-транспортного травматизма. И это очень многое дает, потому что благодаря этой работе, если мы спасем хоть одну жизнь, это уже большая работа. Поэтому я очень рада, что данный слет в этом году проходит в Республике Таджикистан. Он проходит очень на высшем уровне. Организация, вот прямо научная конференция была, сам слет прошел очень активно, очень бурно. Ребята прям показывали все свои знания, они прямо от души прям старались показать, поделиться своими опытами и знаниями. То есть было очень ярко, было очень красочно и было очень продуктивно. дар ҳамоиши ҷамъбастӣ намояндагони давлатҳо сухан намуда иброз доштанд, ки дар ҳақиқат баргузории ин слёт собит намуд, ки дар байни иштирокдорон наврасони болаёқати дорои малакаи нозирӣ ба камол мерасанд ва дар ин ҷода дониши кофӣ низ доранд. ин маҳоратсанҷӣ заминии асосии минбаъда барои таъмини кадрҳои болаёқат дар самти бозрасии давлати автомобилӣ дониста мешавад, зеро маҳз ин наврасон корҳои тарғиботӣ ташвиқотиро мебаранд ва барои ҷалби дигар наврасон дар самти риоя намудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ намунаи ибратанд. ҳадаф аз гузарондани слёти байнидавлатӣ ҷонлоб намудани корҳои тарғиботию ташвиқотӣ, пешгирии ҳодисаҳои нохушии нақлиётӣ дар байни ноболиғон, омӯзиши ҳарчи бештари қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва бархурдории наврасон аз он буда, ҳамоиш собит сохт, ки амалишавии чунин як чорабинии бонуфуз минбаъд баҳри баландбардоштани маърифатнокии ҷомеа мусоидат хоҳад кард. ин чорабинии сеюм мебошад, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда шудааст. мақсади асосии гузарондани чунин конференсияи илмии амалӣ ва слёти наврасони ҳаракати роҳ пеш аз ҳама аз он иборат аст, ки алоқаи байни кишварҳое ки аъзои иштирокчии давлатҳои мустақил, иттиҳоди давлатҳои мустақил мебошанд, онҳоро боз ҳам тақвият бидиҳанд, пурқувват кунанд ва дӯстии рафоқат байни халқи миллатҳое ки дар ин иттиҳод муттаҳид ҳастанд боз ҳам пойдор гардад, таҷдид ёбад, пурзор гардад ва устувор гардад. чуноне дар рафти чорабинӣ маълум гашт, баргузории слёти сеюми байнидавлатии нозирони навраси ҳаракати давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва дар доираи он гузарондани озмуни мазкур дӯстии онҳоро боз ҳам мустаҳкам намуд. дар ҷамъбаст аъзоёни дастаҳо аз рӯи намудҳои аз назаргузаронии сафороӣ, донишмандони қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, чархи амонӣ, танзимгари Наврас, дастаи ман, гурӯҳҳои ташвиқотӣ, пурдонҳо ва тарғибгари Наврас барои иштироки фаъолона қадрдонӣ гардиданд. ҳайати ҳакамон дар ниҳоят беҳтарин дастаҳои нозирони ҳаракат дар роҳро муайян намуданд. мувофиқи баҳогузории ҳайати ҳакамон ҷои саввумро дастаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон соҳибӣ карданд. мақоми дуюм насиби дастаҳои нозирон аз ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Федератсияи Россия ва Ӯзбекистон гардид. ҷои аввалро дастаи нозирони ҳаракат дар роҳ аз ҷумҳурии Беларус сазовор гардиданд. Слет был, скажу, достаточно непростым для нас, потому что у нас в республике программа слета немножко другая, и соревнования отличаются. Но наши ребята сумели за достаточно короткий период качественно подготовиться. У них есть очень хорошая база, знания правил дорожного движения, навыки вождения велосипедами, и поэтому подготовка для них была достаточно нетрудной. Вот. И все эти навыки, которые нужны были дополнительные, совместно с педагогами мы помогли ребятам освоить. Очень хочу отметить достойный уровень подготовки других команд. У нас были очень сильные, достойные соперники, что сделало участие в этом конкурсе еще более ярким, запоминающимся и насыщенным. Мы до последней минутки не ожидали, что мы все-таки победим в таком масштабном мероприятии, слете, и ребята были очень удивлены. Нам очень приятно, что наш труд, наши заслуги оценили достаточно очень высоко. аз тарафи кумитаи тадорукоти озмун баҳри болидарӯ
гурӯҳи иштирокчиён барномаи фарҳангии таҷассумкунандаи рафоқату дӯстӣ, амнияту осоиштагӣ намоиш дода шуд.